Yo, Sayo, Fit, Maya, Badi чанд моҳи гузашта фаҳмидим пиштиву чашмои химори лаънатит чӣ сирри асроре доштай. Гӯш кун. давраи мактаби сарм хамакта мерафтум ахири мактабам расид маркази теси мерафтум ми ҳаёти ду рӯза ба бачае рӯпарум кар рӯз то рӯз гап зада ҳаёти мара дигар кар бани мо меҳр пайдо шид ваъда додем ҳамдигарда ки то ахир мемонем да бари ҳамдигарда рӯз то рӯз меҳри зиёд рӯзои ширин доштем бари ҳамдигарда будем барқаскорӣ надоштем рӯзои ширин мегузашт бани мо романтика буд ҷанги разбор ҳақорат мо байни мо да набуд хостаи ту буд ки ма маркази тести супорум оянда духтур шуда ба назди ту бар бигардам ту фармацевта буд кадим мехости ма ҳамширашам баъди хатми таҳсилим хизмати ҳоҷати дашам лек тақдири номар хостаи ма буд ту нашид ту мехости ҳамширашам лекин афсӯс ки нашид тақдир дига чӣ вибр кар раҳи мо ай ҳам ҷудо шид ихтисоси ма дига чӣ барқаскори ай ту сар шид баъд вохирӣ ба дугонам таи домон оварданат соати 12 шаб таи борон да гаштанат ҳарду мара занг мезадем ки берун буро майхона соат 12 шаб буд иҷозат надодан мара гуфти ай балкон нигоҳ ки дугонат қатъи хушбахтум да назари ту пас будум неки пасти тура дидум имшав бо хоб накардам навистам дар рӯи дилма имшав бо ёд кардам чашхимори лаънатима ба ӯ чашмакои химориш мара фиребам кад ишқи пок нисбаташ дошам неке таи хокаш кард гуфтам чашмои химориш чӣ сирри асроре дорад неке дил бовар накард бовар кард чашмои химора ҳишм барош мерафт вақте тарафам механдид саёд имрӯз пушаймонай ай рӯзе да ту ошиқ шид пишти чашмои химора ду қадар сирри асрор тахми саг да 800 сол нестим дар кор майли ма ғам бихӯрам ғамои тӯи беномуса майли овора бигардам ай ғами тӯи даюса ӯ чашмои уқобид мара шикор карда тонист лаънат ба чашмои химорат ки гирёнам карда тонист хаста шидам ай ҳаёт вақте рафти ай барам саёдера гӯш кардести саёди пешина нестам ирӯзо ғам дорам ай пишти чашмои химортай сабаби пир шиданам ӯ чашмои лаънатитай гуфтум бо дӯстдорид кунам болои иқа кори карда номус иҷозатам надодо бар падарат лаънат ӯ чашмои химорит ба дидан химорӣ ай пишти ӯ чашмои лаънатит чанд қадар ҷазирӣ ай ба иқа кори кардат ҳамиқа гапат мегум дига корат надорам тера ба худо меспорам